Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастем. Мо имрӯз аз Ҳисор омадаем. Бисёриҳо пурсиданд ки куҷои Ҳисорда хонаи апатон буд. Тула меган, агар донен, Тула чи ҳамун тарафо мо рафтем. Номи ҳамун қишлоқшон Тула буда. Омадем якбора хонаи ҳамашама ҷамъ кардам, руфтам ва хостам бо камтарак ба шумо нишон диҳам. Анамин хеле як хоначаи майдаҳак бо нимаш балкон. Ино балкона маҳкам кардагиянд, аз ду тараф полка кардагиянд. Беҳад хушрӯ. Мо либосомон дар ҳамон полкаҳако задагием. Ин аку спальни мо ҳастай. Барои ҳамин руфтем, тоза кардем. Ҷойгоҳи партофта, ҳаминҷа фақат хоб мекунем. Субҳатон ба хайр бошад. Ман барои кӯдакоям хел тухм сосиска тайёр кардам. Худам саҳар хел об менӯшам, камтар меистам, баъд ягом чӣ мехӯрам. Барои модарҷонам бошад, камтарак шира мондам. Бинед чӣ хел шири ғавси қаймоқин, гармак шавад, модарам хӯрад. Дар инҷа боб камакак панкейки тайёр мекунам. Гуфтам ки ҳам вай панкейки худамон хӯрему, тухму сосиская кӯдако хӯранд. Аввал ман амин зарди тухма кати шакар якҷоя лад мезанем, камтар хеле пузирик шавад, бо алоҳида пенкашам алоҳида, яъне сафеди тухма ба хел пенка бурин мезанем. Ваям вақте ки ина задем, як тараф мемонем. Даруни ҳамон зарди тухмда ман ним қошуқча сода, якчанқа орд меандозам, хачени меддагимон. Ҳар як кас пазад, равишаша худаш мефаҳмад. Бо шир дохтам. Камакак ина ғавсак мекунем, баъд як қошуқ аз сафеди тухм андохта якҷоя мекунем. Беҳад бамаза мешад. Духтаро ина панкейки пухтам, беҳад хушрӯ омаду. Ҳамин хел ки сковородкашон камакак ғам доданд, кам тагош сӯхт. Баъд ман ҳар як кожашта вай рехта будам, скушони молоко. Мо ҳарчи пухта будем, хотирамон баромад ки ҳамин пилтаи рӯи духовкая шӯем. ҳозир ман ҳамин средствои фаберликати мешӯям. Намин қашудак як бор дига шӯям, баъд тозатар мешад. Дар инҷа камтарак хостам ки запеканка кунам. Ҳар як қабаташда намин хел помидор, картошка, фарш бо сир. Намин ду намуд сир доштам, ҳамин ду намуд сира монда. Ина ҳозир духовкада мемонаму ба обед мекунем. Вай рӯз бозор корвон рафта будам. Як намуд анамин резинкаи ламираж мегӯн чӣ мегӯн, анамина гирифтам. Барои туя хостам ки дузонам. Хай камкам худамам дузанда ҳастам. ҳозир чӣ либосе ки худам мехарам материал, ҳамаша худам духтестам. Ман хостам ки ҳамин миён поён кушодтар бестад. Ман ҳамин хел материала ду тақсим кардам. Пешака хати пуштак баровардаму вай кушодиша камтар ҷинҷак мекунем. Баъд лаби ҳаминда мечаспонем. Ина ҳозир диққат мекунем. Ина остин мебурам. Баъд бо сари остинда резинка харидагиям. Манжет мегӯн. Ухале харидем, вай мечаспонем. Беҳад манжет чизи нағз. 1 метр харидагӣ будем. 1 метраш где-то 25 сомон буд. Ман алоҳида харида будам. 20 сантиметр буд, бориктарак. Ва я 8 сом харидам. Айн хел 1 метри калон. 1 метриша 25 сомон харидем. Чанда лави остинда мебара. Ин хел вигиднитарак мешад, чем ай 20 сантиметр. Худаш ду остин мебарои бо камакаки дига барои кӯдак. Ин хел арзонтар гардид. Боз то рафтан ма 1 метр дига мегирам. Унҷа ки бо паплен дорам барои тобистон духтан. Дар онҷа мебарам, истифода мебарам. Бо чӣ хел аку вақте ки резинка бошад, торат карданда беҳад удобне, сини боло мерад. Айн хел куртоя тангак мекунӣ, остинош боло намерад, неудобне барои торат кардан. Хай хулас ҳамин хел ба ҳамин гапо қариб ки тайёр шуд куртаи мо. Вақте ки духтам, боз ягон рӯз нишон метиҳам куртаҳои духтагима. Ана инам бамбук ҳастай. Инашам барои худам ва барои кӯдакоя гирифтагия. Ранге ки вай куртаҳома нишон додам, ҳамаша остинаша ранги худи борин ай поёнтар кардем. Ин хел ҳам осонтар духтанаш, ҳам бо удобне местад, кушодаки хушрӯ местад. Агар хоҳиштон бошад, боз ягон рӯз полни ҳамин хел аз сари нав хуш якак симат мекунам, штоби ки шумоям дар хонатон ҳамин хел дузед. Беҳад осон ай духтануш, хеле қин нест, ғам наметиҳад. Лекин ҳамин бамбуко камакак
ғам метиҳам, барое ки усу тоб мехӯранд. хай хулоса мехел духтаро, имрӯз рӯзи дузандагӣ ҳам шуд. Мехел куртаҳои духтарои аввал пора кунам дузам. Бояд чанд қадам мегирем. даҳони куртая ман беразмер мехел ай пеши худам гирифтам. Бо остина нахе бинен духтаро ай инаиҷа мебурам. Камакак ин хел гардиш борин тоб метиҳам. акумам қадар дузандаи номӣ нестам ки штобе ки ҳар яктаи амин буридагима шумо да гӯям ки куҷоша бояд чӣ хел бурию. Хай ай пеши худам даже бе метр ма курта пора мекунам. Курта пора кунӣ мана афоам дидиян ҳайрон шудиян ки якум бор ҳамин хел курта пора куня дидем. Даже материала заминда тунук кардагиам. Гуфтам да болош хорам ма размията гиру. Ма аҷоибо дузанда хай. Хай хулоса намехел имрӯз буд рӯзи дузандагии мо. Торта бинен чӣ хел пачақ мачақ шуда. Ози мои хонаи хуштамонам боз хонаи худамон рафтестем. Бисёр мегӯм ки ҳавли беҳад хунукай мо наметонем дар оҷа истода. Вақте ки ҳавли хунук бошад даруну берун баромадани кӯдакҳо бисёртар мешад. Мо 2 рӯза 3 рӯза рафтем, баъд амҷа грипп шудам, омадем, дига натонистем рафта. Ҳами ҳар ҳафтаи 1 бор 2 бор мерем я 2 рӯз местем мебиёем. ин раҳоя мебинед, ин раҳои калелин то зарафшона мехай синмат карда мерам ки шумоам тамошо кунед. Бисёртон пурсидем ки хонаи очатон дар куҷоя? Хонаи очаҷои ман дар Зарафшон. Мо Зарафшонда зиндагӣ мекунем. Хаку сексия медонед ку ҳавош гарми хушрӯяй отоплениёҳо ма гирём, барои ҳамин мо бештар дар онҷа местем. Ин солҳо худо хоста бошад кати шавҳарам биёем, баъд омада дар хонаҳои худамон зиндагӣ мекунем. Озе ки дадаи кӯдакон нестанд, рости унҷада метарсам худам тоқа истам. Боз гуфтам ки квартира шинондагием, барои 1 моҳ ман квартира наметавонам хезонида. Ин ҳамин буд. Хай ин тарафи мачитик мехкалон мегӯн, ин ҳамон тараф. Озе инҷада якта заправкаи Умед 88 буд. Вайсол буд ё ки ҳамин тобистон буд, кафидагӣ буд. Озе ҳамон нишон метиҳам. Ҳамин заправка бинен чӣ хел шудагиай. Мо ка вақте ки хонаи хуштамонам равам ё ки авоси биём, такси 33 да мебиём. Ози нархи ҳама такси мошино қимат шудагиан ҳаматон медонед. Аинсо агар равам 26 сомон, авоси биём 18 сомон, баъзе вақт 11 сомона мешад. Маршруткаҳо бошад 2.5 сомон, автобус бошад 2 сомонӣ. Ози ҳама чи қимат шудай. хай хулоса намехел духтаро, хайр дар амони худо бошед. Худо нигаҳбонатон то влогҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед. Сейчас вторую открою, потом дальше будем смотреть. Вторая коробка у нас. Вот, смотрите. Вторую коробку посмотрим, девчонки. Вот это очень хорошая серия Аромания. Белый чай и аква для своих дочерей. У них 2 дочки. Советую вам. Вот это роликовый дезодорант Шарик. Мягкий, очень хороший. Это гель для душа. Детский шампунь у нас здесь. Здесь тоже детский шампунь. Все для детей. Вот по акции была, поэтому я много брала. Это ополаскиватель для рта. Так, вот это очень я вам советую, девчонки. Для вас шампунь, бальзам и масло для волос. Тоже очень хорошая серия у нас. Вот крем зима.
Так, здесь опять такие шариковые дезодоранты. Здесь крем под подгузник для детей. Очень хороший, советую. Это крем для ног. А это вот как раз у нас зима, девчонки. Советую, берите эту серию. Очень полезно, очень хорошая серия. Вот и все, девчонки. Это вот мисс для тела. Это старшая моя использовала. Ей очень нравится. Вот это крем, набор входит. Так, подарочный пакетик. Все, девчонки. Конечно, я рада духи в подарок, который Куртужу получила. Подарок очень приятно.